ҳар рӯз ҳазорҳо мактабачаҳо имконият доранд барои худ ғизо интихоб кунанд. Аммо оё онҳо метавонанд байни ғизои болаззат ва ғизои солим якеашро интихоб кунанд? Салом, ман Ангубин. Мехостам ки дар мактабҳо бештар хӯришу меваҷотҳо бошанд. аз сабаби оне ки дар мактабҳо бештар хӯрокҳои зудтайёр ҳастанд, баъзан намедонам чиро интихоб кунам. Салом, ман Наврӯз. Ман себро дӯст медорам. Аммо вақте мебинам ки дӯстонам хӯроки тезтайёр мехӯранд, ман ҳам мехоҳам. Салом, номи ман Сумайя. Ман самбусаи гӯштиро дӯст медорам. Он гарм ва болаззат аст. як хел вақто мешавад ки ман онро пеш аз дарс мехӯрам. Салом, ман Мансур. ман одатан картошка фри бо нӯшокии газноб мегирам, чунки дар назди мактабҳо на ҳамеша хӯрокҳои солим ёфта мешавад. ғизои зудпаз ба ҳама дастрас аст ва қимат нест, лекин истеъмоли он одате мебошад ки онро бояд бо мақсади ғамхорӣ ба саломатии худ тағйир диҳем. гарчанде баъзан фастфуд хӯрам ман, вале баъд аз он ҳатман бар толори варзишӣ меравам ва варзиш машғул мешавам. то ҳадди тамом кӯшиш менамоям ки ба оилаам ва дӯстонам хӯроки солим омода намоям. бале, баъзан вақт ман хӯроки тезтайёр мехоҳам, аммо кӯшиш мекунам ки бештар мевагӣ хӯрам. ман мехоҳам солим ва зебо бошам. барои ҳамин интихоб кардану пухтани хӯроки солимро меомӯзам. ҳар як кӯдак бояд интихоб ва имконияти истеъмоли ғизои солимро дошта бошад.